Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хоб дӯстон, хуш омадед дар канали Душанбе Сити. Дар канал обуна мешавем. Нафароне ки бори авваланд, нашуд реклама хонаи фурӯшӣ, дачаи фурӯшӣ дар номерҳои поёмода муроҷиат мекунем. Ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, дачаи навбатии мо дӯстон, ана ҳамин дачае ки дидестем, ана ҳамин аст. хело ҳам дачаи зебост. ҳозир ҳамаи маълумоташро медиҳем дӯстон. то охири видеора тамошо кунем дӯстон. маълумоти пураша соҳибмулк номероша мемонем, занг мезанем дӯстон. дачаи фурӯшӣ дӯстон 13 километри аз роҳи бузургчаи шаҳри нав то даруни anamin дача 13 километр роҳ ноҳияи Қаратоғ аз тарафи дасти рост мешавад дӯстон. замин 50 сотиқ аст. дар байни ду дарё аст дӯстон. ана як дарё аз ин тараф, як дарё аз тарафи пушташ, ана як ҷо шуда истодаанд дарёҳо. ростаки анамун дача мешавад. купрук роҳ мостаст аст дӯстон. ана дӯстон пеши мост купрук ростаки дачаи фурӯшӣ дӯстон. обаш хело ҳам соф аст. ҳозир аз ана ҳамин ҷо дӯстон сар мешавад. ҷои катҳои дамгирӣ. хоб дӯстони азизи ман, аз ана ҳамин ҷо маълумоти пурашро медиҳем. гуфтем ки дача 13 километр аз бозорчаи шаҳри нав ноҳияи Қаратоғ аз тарафи дасти рост, замин 50 сотиқ. се бино аст дӯстон. як бинои дуошона, яктои дигар дуошона, якта дигар ягошона. ба он тараф меравем, баъд ба навор мегирем. ҳозир тарафи боғ аст дӯстон. катҳоро мебинем. кат 7 даруни ҳавлӣ, 11 дар лаби боғ. намиҷо 17 кат аст дӯстон. обши 18 кат мешавад. дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 300 дарахт мевадиҳанда аст. гуфтем ки аз ду бари дача дарё аст дӯстон. инҷо ҷои ошхона, шашликхона ва ягон дек. лаби оби дигар аст дӯстон. ростаки ки мебинем дӯстон, инҷо ҷои барои мурғ сахранени захира аст дӯстон. ҷои мурғхона. аз он тараф, аз ин тараф, аз он тараф кат аст дӯстон. хело ҳам табиаташ зебо аст. трансформатор ҳаст, свет проблема нест. оби чашма ва моторам дорад, оби дарё. обаш соф аст. инҷо мебинем як чархофалаки калон. ҳозир рафта ба даруни ҳавлӣ медарем дӯстон. инҷо ҳам боғи калон аст. як мост купуки дигар мешавад дӯстон. бинед обаш хело ҳам соф аст. роҳи мошинрав дӯстон аз он тараф ҳам дорад. дарвоза ба навор мегирем. олӣ инҷо дар ана ҳамин ҷамоати деҳоти сабо. ростаки
ҳамаҳам бинои дуошона дӯстон. инҷо катора гуфтем ки 7 то даруни ҳавлида кат. инҷо дарвоза дорад, аз тарафи болорам мошинрав дарвоза ҳаст. хоб дар ҳавлӣ дӯстон як 3 бассейн аст. 2 то кӯдакхона, 1 то бассейни калон, бассейни 20 ба 10 ва 2 то 1 то 2 бассейн, 1 то 4 бассейн. як стадиони калон дорад 26 ба 16. ҳозир ба навор мегирем дӯстон. аввалан бинои дуошонаро ба навор мегирем. инҷо подвал. бинои дуошона дӯстон 550 квадрат обши дуошона. аз ин то раҳ дорад дӯстон, аз ин тараф ҳам раҳ. хоб ростак як хол мешавад. обши квадрати ҳар се биное ки мебинем дӯстон, дуошона, 2 то ягошона, обши 970 квадрат мешавад. обши комнатаҳо 13 та комната, ҳамаи биноҳоро гуфта истодам дӯстон. обши 10 то санузел ва 4 то кухня мешавад. лестница тарафи дуюм ошона ва як залики калон. дар як мошона як зали калон, 2 то ҷои спални, 1 то кухня, холаш ламинат, 1 то санузел. 2 то санузел аз дӯстон, як тур дига дар тарафи калидор мешавад. ба навор гирифтем. хоб ростаки ба дуюм мошина меравем. хеле ҳам бинои калон аст. тез ба навор мегирем. маълумоти пураша соимун медиҳад дӯстон. хоб дуюм мошина, 1 то санузел. дар дуюм мошина 1 то зали калон аст, 2 то комната, 2 то санузел. ранги як мошинаори, як зали калон аст. инҷам санузел, 2 то санузел аст дӯстон. хоб ростаки меравем дӯстон. як то ҷои спални, хоб дӯстон, аз ин тараф зали калона, ростаки як балкон аз угли ин хона то угли дигараш. бинои дуошонаи дигаре ки мебинем. хоб инҷо чарлиҳои ангур, стадиони калон ва ростаки ин тарафи бино балкон мешавад. бочкаи об дар пайнитсои мондагӣ, летни кухни дар тарафи боло. ҳозир ин тараф дар омада ба навор мегирем. хоб ростаки меравем дӯстон. инҷо як комнатаи нишаст. комнатаи дуюми барои спални. хоб дӯстон, аз ин тараф ҳамроҳ
на дарвозае ки дуюме ки мебинем дӯстон. Аз тарафи боло инҷо ҳам санузел, ҷои ҳоҷатхона ва як летни кухни дар инҷо дӯстон. Ростак як комнатаи дигар мешавад, комнатаи холӣ, кондитсионер. балконе ки дидем дӯстон, навораш гирифтем то охири ин бино мешавад. аз ин тараф роҳ метавонем ки ба стадион ё ки ба бинои дигар гузарем дӯстон. хуб дӯстон, ростаки ҳамҷо дар омадем. инҷо гуфтем ки лестница як сауна аст, ба навораш мегирем. як пеши водопада дӯстон, стадион водопад. комната отдиха, ростаки полин кафе, ҷои парилка, ва ростаки ҷои бассейн мешавад дӯстон. бассейни калон, ҳоҷатхона. инҷо роҳ ба тарафи боло. хоб боз аз ин тараф навор мегирем дӯстон. гуфтем ки дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 300 дона. стадион 26 ба 16, дарозияш паҳмияш хело ҳам ҷои зебо, манзараи зебо аст дӯстон. ростаки як зали калон. аз 13 комната зиёд аст дӯстон, кам не. мақсад комнатҳое дорад ки холӣ аст дӯстон. хоб аз дуюм ошонаам даромада ба бинои дуошона ин тараф метавонем даромада дӯстон. аз дуюм ошона медароем. дар ин бино дӯстон, бинои дуошонае ки дуюме ки дидестем, квадраташ 234, 4 комната, балкон дорад дӯстон. на якто комната, якто санузел ва дуюм комната дӯстон. якум ошона, як хоб, якто комнатаи калон, ҷои санузел, ва комнатаи чорум. дуто дар якум ошона, дуто дар дуюм ошона дӯстон. хоб аз якум ошона ба роҳ баромадем дӯстон. мо аз он тараф даромада будем. ана балконе ки мебинем, ана ҳамин аст. 550 квадрат гуфтем ошонаи бинои якум, 234 квадрат ана ҳамин бино то ана ҳамин ҷо дӯстон.
ва 135 квадрат ана ҳам бинои якошона ки дароз аст дӯстон. дар ин бинои якошона 4 та комната отдих, 1 та ванна ва 1 ҳоҷатхона, 1 та кухня мешавад дӯстон. инҷо банаораш мегирем. ҳоҷатхона, як кухня калон, комната, комната чӯбӣ аст, комната. ишмаххонашам комната дӯстон, ванна якумашда. инҷо дӯстон аз он тараф нишон додем ки ҷои барои мурхона аст. якум дуюм ошона дӯстон. якшам ҷои ягон парранда ва хело ҳам калон аст дӯстон. чанд қадари тонистем маълумоташро додем. нафароне ки чизе ки нафаҳмиданд дар номерҳои соҳибмулк занг мезанед, маълумоти пураша аз худашон мегирем дӯстон. дарвоза гуфтем ки се тараф роҳ дорад, раҳи мошинрав. як бор дигар аз ана ҳамин ҷо дӯстон ҳамаи маълумотро такрор мекунем. дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи қаратоғ аз тарафи дасти рост 13 километр роҳ то даруни ана ҳамин дача дӯстон аз бозорчаи шаҳри нав. замин 50 сотиқ, 400 метр боло аз кӯҳ оби гарм ҳаст вуҷуд дорад дӯстон. 400 метр боло аз кӯҳ. хоб дар даруни ин замин дӯстон 3 то бино аст. 2 то бинои дуошона гуфтем, як бинои якошона. обши квадраташ 970 квадрат. обши комнатаи отдих 13 комната, обши кухня 4 то дӯстон, 10 то санузел обши аст. хоб як бассейни 20 ба 10 гуфтем, стадиони 26 ба 16 дарозияш, обши 18 то кат, 7 то дар даруни ҳавлӣ. ҳавлӣ мебинем 7 то аст дӯстон ва берун аз ҳавлӣ 11 то. дачае ки мебинем дӯстон аз ду бар дарё аз дӯстон нишон додем. як чархофалак, ҳавз барои моҳӣ дар анҷо буд дӯстон нишон додем. ҳавзи калон аст. оби чашма, оби дарё, об проблема нест. мотор дополнительни бучка мондагиам барои оби чашма аст. свет отдельно трансформатор дорад. дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 300 дона аст дӯстон. нархи ин дачаи фурӯшӣ $550,000 амрикоӣ муомила дорад дӯстон. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 919 56 56 25. алиш пешниҳод кунед дӯстон, мешавад дӯстон.
хоб раҳмати калон нафароне ки видеои моро то охирша тамошо карданд. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. дар комментария мнениятона барои боду ҳавои софаш нависен дӯстон. барои реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. хоб раҳмати калон барои диққат.